салом алейкум тамошобинон азиз, хуш омадед ба канали барномасоз тв. Бо шумо ҳақназаров Далер ҳастам. Якчанд секретҳои WhatsApp-ро ба шумо нишон медиҳам. Марҳамат тамошо кунед. Пас аз обновленияи охирони WhatsApp, дар вақти гӯш кардани галасаҳои SMS, вақте ки тугмачаи назадро як бор пахш мекунед, дар болои WhatsApp номи он одамро мебарорад. Агар рақами телефони он одам сахранӣ нашуда бошад ҳам дар он ҷо бароварда мешавад. Секрети дигари WhatsApp ин аст ки агар ба ин меню даромада, аз ин ҷо настройкиро пахш карда аккаунтро интихоб мекунем, баъдан конфиденсиалностро интихоб мекунем. Аз ин ҷо отчёти о прочтениро агар хомӯш намоем, одаме ки ба мо SMS равон мекунад, агар SMS он одамро мо хонем, вай намефаҳмад ки мо SMS он касро хондаем. ҳатто дар телефони вай тугмачаи дуто галочка сабз намешавад. Ин буд секрети дигари WhatsApp. Як секрети WhatsApp боз ин аст ки ҳолатҳое мешаванд ки аз ҳар хел группаҳо расмҳои ҳархелаи нодаркор дар галереяи шумо сахранӣ намешавад. Барои он ки ҳамин кор нашавад, ба ин се нуқтача даромада, аз ин ҷо настройкиро интихоб мекунем, баъдан дани и хранилишро интихоб мекунем. Аз ин ҷо мобилная сеть даромада, галочкаҳоро аз ин ҷо мегирем. баъдан ба Wi-Fi даромада, галочкаҳои дар ин росо бударо мегирем. баъд аз ин дар телефони шумо ба таври автоматӣ ҳар хел расмҳои нодаркору ҳархела сахранӣ намешаванд. Агар онҳо лозим шавад, метавонед даромада расми лозимиро интихоб карда онро дар телефонатон сахранӣ кунед. Агар видео ба шумо писанд омада бошад, ҳатман ба видео лайк гузоред. Агар шумо дар канали мо меҳмон бошед, ҳатман ба канали мо обуна шавед. То видеоҳои оянда дар паноҳи Худованд бошед. Хайр.